Ассалому алайкум подписчикони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, рӯзи Саидулайём, рӯзи Саиди ҷумъа ба ҳама як шумо муборак боша. Парвардигор аҷр савобаш ҳамаи мо шуморо насиби рӯзӣ бигардонад. Бародарони азиз, имрӯз мо тасмим гирифтем як сар ғанаҷини шведӣ биғази фасона бари шумо навор кунем. хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз. Лайкотона бизанед, дастгириро фаромӯш накунед. Наворҳои мо баҳри шумо баҳри наворҳои мо яктай лайка дариқ навор. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед. Бародарони азиз, мола тамошо кунед. Иншоалло ки беҳтарин молай узӣ кардем. 5 моҳагира будкагия, 5 моҳаги гузаштагия, 5 моҳа, 5 рӯза, 5 моҳа, 10 рӯзагӣ биғазиш рафтаест. Бародарони азиз, беҳад чоч пари хуб дорад. Худо рост мол камта шухра мастай маст. Подписчикони азиз, баҳри ҳамин навори мо лайкотона бизанед. Мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефон бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. метавонед ки дар хона аз пешӣ бубинед. бениҳоят мол чоч пари хуби фасонам дорад. ёраби чочакои дарози хушро дорад. машоалло, синаи хубам дорад. иншоалло чочакош дарози хушрай. хай он чизе ки аёна соҷият ба баён аст. бародарон аз таърифи беҳуда кардан дар хона аст. мол арзишиш ҳаст. ҳамаи шароитош дар ҷойш, фақат шухтабиаттараи мол барое ки бениҳоят мастак мола. ира бинед чӣ хел фигура дорад, чӣ хел стойка дорад. ғавси мола тамошо кунед. иншоалло ки беҳтарин мола. такрорам шаб бародарон, мол қарор дорад аз шаҳри Бохтар. касе ки хоҳишманда биёд дар хонаи пешӣ бубинад. иншоалло ки мол аҷоибот мола беҳад тӯлои нағз заметияд. қидиш мол солша гирифтагия, дандони калоноша буровардагия. бародарон аз не ки зоидагӣ нест, ягонти якм гусалаш дар шикам шад. иншоалло ки ҳамин мол тӯли нағз заметияд. сорчам сорти беҳтарина шведе тозаи бародарон, ягон камбудӣ надорад. дар ин мол ягон камбудӣ дида намешавад. бародарони азиз, фақат успед кунед харидорӣ кунед. фикр ақидотон дар комментария бинависед. иншоалло ки касе харидорӣ кунад, ин мол залал намекунад. наршам нархи дастрасай. бародарон азиз, ҳамин бозорона ҳамин хели моло уманд камчина редка якам хели мол меғалта. стойкаи мола тамошо кунед, чӣ хел стойкаи нағз дорад. нархи мол бошад 24500 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. бародарони азиз, касе ки харидорай занг бизана, харидорӣ кунад. касе ки мухлис молай, фақат фикр ақидааш дар комментария бинависад, ай нархи нави мол бохабар шавад. наворҳои мо баҳри шумо баҳри наворҳои мо дастгиритона фаромӯш накунед ки пешравии кори мо бародарон азиз дастгири шумо аст. иншоалло ки ҳамаи мухлисои мо ки касе ки моро дастгирӣ мекунанд, лайкошона мезананд, фикр ақидаошон дар комментария суханои хуба меган. иншоалло ки канали Бохтар Сити дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯҳ. бародарони азиз, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. чӣ хел мола базебиша тамошо кунед. иншоалло ки беҳтарино шавад. бародарон чизе ҳаст ҳамияи мол. фақат хушру аҳамият битияд, харидорӣ кунед. 24500 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. мол худо рости маст молай. чӣ хел моли базеба тамошо кунед. стойкаро тамошо кунед. иншоалло ки қадду қомати хубам дорад, дастпои ғавси хушрӯрам дорад, синаи хубам дорад. биғазиша узӣ кардагием бародарони азиз. 5 моҳа гузаштагия биғазиш. ина ҳамин мола тамошо кунед. хушру аҳамият битед, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, то наворҳои оянда худоҳофиз. лайкотона бизанед, комментариёро бинависед. иншоалло ки дастгирии шумо пешравӣ кори ман. иншоалло ки муомилаи хубам дорад. моли хубам ҳаст. то наворҳои оянда худоҳофиз.